маҷбур шудааст ки ҳамин хонаро фурӯхта истодааст. дӯстони азиз, ҳолати хонаро як бор бинед. салому алайкум дӯстони азиз, имрӯз барои шумо як хонаи фурӯшро нишон медиҳем. манзили мо ноҳияи ҷалолдинбархи, деҳаи Ёшлелин. дӯстони азиз, айқади раҳ калон раҳ ҳам хеле рост мебиёед, 1 километр аст тахминан. замини мо 6 сотиқа аст. бо иса раҳ аст. ҳозир хона медорем, нишон медиҳем дӯстони азиз. срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз, ба ҳисоби ки соҳиби хона бемор аст, яъне ки ҷигараша оператсия кардан дар кор, барои ҳамин хонаша фурӯхта истодааст. дӯстони азиз, видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. нархоша дар охир гап мезанем. якм очара шароити хонаро ҳамаша барои шумо мефаҳмонем, баъд нархоша гап мезанем. якм хонаро шароитша бинед, чӣ хел аст, чӣ дор аст, чанд квадрат аст, ҳамаша мефаҳмонем, баъд нархаша гап мезанем. хулас территория аз ҳамин девор сар мешавад то охира. забор ҳам хел ростаки хона 4 дару хона аст. дӯстони азиз, ҳозир бо якм гирдои ҳавлиро ҳамаша нишон медиҳем. хулас дӯстони азиз, боз як бор дига гуфта мерем, соҳиби хонаро маззаш нест, яъне ки бемор аст, ҷигараша оператсия кардан дар кор, срочно ҳамин хонаро фурӯхтан дар кор. дӯстони азиз, ба ҳисоби ҳамин хонаро фурӯхта истодааст, маҷбур шудаги дӯстони азиз. ана акнун ипара нишон медиҳем, хона аз 6 сотиқ камтар зиёдтар аст. хулас як гирдои хонаро ҳам хел нишон медиҳем. граница то ҳамон 3 блокара исмере. ина ипара бо замин аст. граница ай ҳамин тараф сар мешавад, исм меравад то ҳамон 3 блока. ипара соҳиби хона аст, яъне ки ипарада 8 сотиқ хона буд, маҷбур шудаги сум дар кор буд, 2 сотиқиша фурӯхтаги, ипара бошад 6 сотиқи дигаш мондагия. граница то ҳамин 3 блока меравад. хулас 6 сотиқ замин. метавонед ки ай парам як хонаи калон бардоред, усу нигоҳ карда. янам хеле аст. ина иҷа меваҳо аст, исбо ина хай овулхона дорад, ҳоҷатхона. хулас граница то ҳамин забор аст. 6 сотиқ зиёдтар аст. ҳам хеле ҳозир акнун бошад як дарони хонаро нишон медиҳем дӯстони азиз. инам хеле агро дорад. дар инҷам як 6-5 дар хона калон сохта мешавад. ипара ина граница то ҳаминҷара. ана акнун ҳозир дарони хона медорем дӯстони азиз. акнун шароитош нест. хонаро дидесен худтон чӣ хел ҳолата истодааст. 4 дару хона. ҳозир акнун бошад хона медороем. инам хеле хона аст. як дар қатъи медорем, 4 дар хона аст. инам хеле хона аст. тамошо кунед. ина шароити хонаро бинед. шароит вазбин аст дӯстони азиз. срочно фурӯхтан дар кор. хоб размери ин хонамон где-то 280 да 4.5 меброя. хоб ипарадам як хонаро ремонт карда истодааст, ҳам хел мондагия. размери ин хона ҳам хел 280 да 4.5 меброя. танш пор кардагия. ва дар ин ҷо яктаи дига хонамон ҳаст. иам размери ҳамон 280 да 4.5 меброя. ҳар се хонаҳо размериш як хел аст. таншам иҷашам пол аст дӯстони азиз. паталока задагия. хулас шароит камтар аст, вазбин аст, ба ҳисоби ҳамин фурӯхта истодааст. ва дар ин ҷо бо якта дига хона аст. исун акун ҳамин камтар либосҳо ҳаст. хулас размери ин хонамон где-то 3.5 ба 2.5 меброяд тахминан, бо плюс минус аст. ҳам хеле хона дӯстони азиз. хулас хонаро дидед, 6 сотиқ камтар зиёдтар аст. ҳуҷҷатҳошон 100%, срочно фурӯхтан дар кор. нархи ин хонадон дӯстони азиз 480 000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад дӯстони азиз. срочно фурӯхтан дар кор. соҳиби хона боз як бор дига гуфта мерем ки маззааш нест. бисёр кас агар омадани бошад, марҳамат ҳамин хонаро биёед, соҳибаш қатъи мақсад договор кунед, гап занед, барои шумо бо вазъиятша мефаҳмонад чӣ ҳолатда истодааст дӯстони азиз. хулас 480 000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад, иншоалло бо муомила дорад дӯстони азиз. маҷбур шудааст ки ҳамин хонаро фурӯхта истодааст дӯстони азиз. ҳолати хонаро як бор бинед. марҳамат. хулас ҳамхелӣ рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. хабар гирифтанӣ бошад, марҳамат, занг мезанед, хона мебиёед, беморро як бор мепурсед. вай бемор ҳозир дар душанбе аст, ба оператсия тайёрӣ карда истодааст дӯстони азиз. манзили мо ноҳияи ҷалолдинбархи дар деҳаи Ёшлелин, айқади раҳ 1 километр тақрибан дарун аст. медороед ҳамин хона омада як бор аҳволпурсӣ кунед, мешавад ёки марҳамат харидорӣ кардан бошед, хона як бор мебинед, нархнома карда харидор карда мегиред. ҳамин видеоро максимални паҳм кунед, срочно фурӯхта шавад ҳамин хона.